мана бародари азиз, ана ин баъди сёмкаи хоҳар анамон рост меравем посёлок ҳамунҷо дуэтажа ва ба ҳамин Новотокинск посёлок ба Дюба, доми Дюба зиндагӣ мекунам. мана бародари азиз, мошини акои Ҷонибек кати омадем дар хизмати хоҳар мо будан. адрасони акои Ҷонибек истифода баред дар тамоми корҳои хайр. ягон сум намегӯям, бовар кунед, худашон телефон кардам мегӯям беравем ҳамон кори хайра мақсад кунем. хизмати мо будан дар хизматрасонӣ граница рафта омадан аз шаҳри Екатеринбург номерошон дар зер навод мешавад. бародари азиз, ҳазор раҳмат барои дастгириятон. бо канали фикри шумо бошед. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. бародари азиз, қарор дорем дар аэропорти шаҳри Екатеринбург Кавсова. худохоҳ бародарои пешвоз ба омадем. дирӯз бачае ки билет доштан рейси чӣ шаб барафта будан Хуҷанд, ана Хуҷанд бо бародаро омода истодан. худохоҳ сиричат ба омадем. иншоалло бо мана бор навор басем. бародари азиз, мана мо дар аэропорти шаҳри Екатеринбург аэропорт Кавсова ба қарор дорем. нархҳои билет бародари азиз, Хуҷанд арзонтар назар ба душанбе. салому алайкум ҳамватанои азиз, бори дигар мо як видео карда гузаштем. бародаре ки дар Тоҷикистон ҳастед, каменчик, клатчик, шкатурчик, мисол ҳамин ремонт кати сару кор доред, асос ҳозир дар врема каменчико дакор, баъде ки каменчик, клатчика девола тамом кардем. худохоҳ бо внутренная обделка сар мешавад, шкатураш, плиткаш ҳамаш. худохоҳ ина бо хоҳиши бародаро ман хеле давидам, хеле мақсад меҳнат кардем. хеле одамо катим, мисол шиностем благодаря инҷа акои Усмон ҳастанд, бародари азиз қадрдону мо ҳамин ҳаракат кардем бо хоҳиши бародаро ки ҳамин як фирми хушрӯй аст, фирми бақуввата ёбем ки ин бовар кунед агар қанака ҳозир гап задан бо бояд афишат кунем. худохоҳ одамо ки кор кардан бо баъд гуфта мегузарем. ин мисол надёжник фирма бовар кунед қариб 10-12 та дом ҳаминҷа ҳамеш ини як мисол як фирма багиритаги қариб 150-250 та одамаш кор мекунад ҳаминҷа. ҳозираш 150 та сезон ба то 300 та кор мекунад. худохоҳ каменчико, клатчико номери ман дар зер навод мешавад. занги шумо интизор ҳастем. касое ки дар Тоҷикистон ҳастед, мошина ба мошин кати агар гӯяд ки мебем мошина ба гара мегирем, агар самолёт бошад ними самолёта мебиад инҷа аванс документотона ҳамеша ба гардан мегирем. худохоҳ баъд хона ҷои хобам ба гардан мегирем иншоалло. баъд документу ва як гӯям воҳпулия ки ҳамин мобайни 3 моҳ аз оиликатон ҳам хеле кам мегирем. худатон мефаҳмед. мисол як бригади бақувват бошад, мо ҳашто мисол метавонед то 2 миллион 3 миллион клатчики 12 мисол чӣ кунед. ҳамин ҳар як одам ба то 100,000 зиёд ойлик меқабад. агар бригади нағз бошед бо зиёдтар. занги шумо интизор ҳастем. номери ман дар зер навор мешавад. мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. бародари азиз, ҳамин навора падилиса кунед. худохоҳ як бародар як ҳамватан ба ҷои кор таъмин мешавад. худохоҳ ин савобаш ба шумо мерасад.